Салому алайкум. Пас ба мо гуфтанд, ки 26-ум Докодемо кушода мешавад. Ҳозир даромада мебинем. Мана даромадем даруни Докодемо. Хулоси гап, мебинем, ку кушода шудааст ё нашудааст. Мутаассифона, бо тантана Докодемо кушода нашудааст. Ин як намуд русиёгарӣ мебошад. Докодемо кушода намешавад. Умеди худро биканед. Хай, чӣ бигӯмаш, барми падараш наалад охир. Касе сӯхтай, ҳамдардӣ баён мекунам. Хай, касе насӯхтай, накуна. Ина пул нагузашта то ҳозира. Короче, Докодемо тамом. Дар гирифт, тамом. Кадоме пули калон монда буд, умедворам, ки инфаркт нагузаронад. Хай, то боздид, то Докодемо ҳушидана.